Ками байнда зирактаринтон кияй? Он ҷавоберо, ки паямбари нозанин барои мо метад, ки муаллими башариятай ва мегӯяд, ки муаллими ман Аллоҳ аст, мо ин ҷавоба гуфта наметавонем. Мо фикр мекунем, ҳамин одами зирак, ҳамин як одаме, ки мисол одаморо фиреб дода бутонад, мегӯем бисёр зиракай. Паямбар гуфт, ки зирактарини шумо он касе ҳаст, ки бештар марга ёд мекунад. Он касе, ки бештар марга ёд кард, бародари азиз, ӯро паямбари нозанин гуфт, ин одам зирактарини уммати ман ба шумор меравад. Зеро касе агар дар ёди марг бошад, бародарои азиз, ҳоло бин, ҳазрати Раҷо ибни Ҳайва мегӯяд, касе агар марга зиёд ёд кунад, дар қалби ӯ ҳасад, буғз, кина, адоват ҷамъ намешавад. Оли ҳамин бисёр ҳамин бадбахтиҳое, ки худмон дорем дар нисбати якдигар, ин ба хотири он аст, ки мо мурдана фаромӯш кардагием. Вақте одам аз ёдаш марга фаромӯш мекунад, ба ҳама роҳи баду ба ҳама бадбахтӣ меравад. Лекин вақте агар дар пеши назараш марг бошад, ки охи ин кирдорҳои ма, ин рафторҳои зишти ма ҳам дар ҷон кандани ма ва ҳам хонаи қабри ма дар хатар дорад, ин корро намекунад, бародари азиз.